Теперь и в Таджикистане можно оплачивать покупку с помощью NFC. Представляем новый способ безналичных платежей – бесконтактная оплата с NFC через приложение Эмин. Совершайте покупки безналичных с помощью вашего смартфона. Просто поднесите телефон к чипу NFC, и оплата пройдет моментально. Оплачивайте свои покупки легко и просто. Сарпарасти кулл ташкилоти амонатии қарзии хурд «Эмин Сармоя». Дигар мушкили молиявӣ нест. Ара, ё проблема дорӣ, мегӯм, ё худуда проблема кофтестӣ. Нека. Обоз карда метонӣ? Не. Чӣ кора карда метонӣ? Подавонӣ. Даҳмардаӣ? О. Чӣ мекунӣ дар территорияи ман? Гӯспанд ба худо гум шида, ҳамиса омадам. Гӯспанд? Ту медонӣ ман киём? Киём ман? Ака, абӯи тезан ака. Якумш ки ӯ гӯспанде ки ҳавлии ма дуромад, айҷа зинда намебирояд. Фаҳмидӣ? Ман амира ки бидонӣ, дуюмуш ай дари мардуми бегона кала кашидан медонӣ, чӣ хеле? Ака, ман ҳариғиси будум охи. Фарқ надора, ай рӯи мардонагӣ нест. Э сағиро, агар як бори дига дар ҳамин территория бинум таку, ина ҳамин бурутот ламка месозам, фаҳмидӣ? Бегона бинум та гум ша айҷа. Очаҷон! Ассалом. Ассалом. Додарҷон, ду қаҳва. Эмин агар дер накуна, вай Эмин нест. Ҳастам, ҳастам, пеш хоҳам. Хай, хоҳарҷон, анамия гунаҳкор духтар. Шабҳои дароз азоб мекашидам. Анамия. Амираҷон ном дорад. Ман беҳад хурсандам, ки кати шумо шинос шудам. Амираҷон хоҳари ман. Хоҳари яккаву ягонаи ман. Зулайхо. Эмин бисёр дар бораи шумо гап мезад. Ман боварӣ дорам, ки Эмин шуморо беҳад нағз мебинад. Ака, шумо чанд вақт меша, ки гап мезанед? Чанд вақт меша? Хеле шидам. 4 сол. 4 сол. То ин вақт оли падару модарам да мегуфтем, шояд ки ман ҷиянчадор будум. Дер гуфтани Эмин, рости гап, ман намедонам барои чӣ буд. Худат гап зан. Бо ман гунаҳкора, хоҳарҷон. Ман фикр дорам, Амирара аввал модармон кати шинос кунем ё падармон кати, ё ҳарчун кати. Мехоҳам шиносшон кунам. Барои шинос кардан бояд камтар пештар мегуфтем. Ҳолиам дер нест, мегӯянд ку дер ояду шер ояд. Ай дасташ мегирам, мерам, мегӯм, ки ана ҳамин духтара мегирам. Ягонташа намегирам. Як фикри дига омад. Рӯзи тӯи ҳамин ҷои арӯсҳоро иваз кунем, чӣ хел? Духтари якаи ҳайтайда ягон доруи хоб медиҳем, мегирем, хит меямешин ҷошта. Эмин, бас. Ҳатто фикрашам хуб нест, ака. Чаро? Фикр кунем. Абу пуло пуло пуло. Бале, бале, ҳатман, дугонаҷон, дар шаҳр мешавад, ҳа? Дар яке аз беҳтарин тарабхонаҳо мегузаронем. Насиб бошад. Ҳа, дугонаҷон. Дугонаҷон, хайр, майлаш. Ҳамин ки рӯзи тӯй таъин шуд, ҳатман ба шумо занг мезанем. Хоб, майлаш, хоб. Ҳа, бачаҷон, чӣ шуд, ҷони оча? Барои чӣ зиқӣ? Ҳа, бачаҷон, падарат бо ҷанг кард? Чӣ шуд набошад? Туя гардонем, ма зан намегирам. Э, бачаҷон, ин хел нагӯй. Мо туя маслиҳат кардем, туя ҳатман мешавад. Охи, ман дӯст намедорам вай духтарака. Бачаҷон, ҳар як писар ба болиғ ки расид, ҳатман бояд зан гирад. Ҳамаш хуб мешавад, бачаҷон, хавотир нашав. Ман бо ин духтар аниқ бадбахт мешавам. Барои чӣ бадбахт мешӣ? Мо духтари беҳтарини деҳара барои ту интихоб кардем. Барое ки дӯст намедорам. Баъде ки гирифтӣ, бачаҷон, ҳамаш хуб мешавад. Ҷони оча, хавотир нашав. Аз хуб буданамон истифода бурданд, бад шудем, ранҷиданд. Аҷиб аст, чӣ магар шумо аз худатон нафрат доред? Як касе нест ҳами худта насиҳат кунад. Дунёро насиҳатгар гирифта ами интернетда. Эй худо, оқибат чӣ мешуда бошад? Абу, абу, мардумам ки бовар Абу. кунанд. Абу? Ҳа, ҳа, ҳа. Э, бар падарам телефон нағлат ам арарате. Ара, ози охи. Ба ҷои бурои ҳамҷа ёрдам кунӣ, ту ам телефони паданалата. Ҳамин кора бояд ту кунӣ, ман накунам охи. Ай, ба намедонӣ, ба ҳамин сирисо дар болои ту меро, ту ҳамҷа шини телефон бозӣ карда. Охай, Ай, вай, ба намедонӣ. ӯ дарахт дар дасти ма бираса, вай решаш қоқ мешавад. Ҳамун худат бо мутахассисе. Ҳадаш бигӣ охи. Оҳиста, оҳиста, назанӣ дар замин, замини замона ҳайталӣ бигирад. Ота, телефон. Кие? Ай, телефон касе занг задиста. Э, гум неста, гум. Чӣ хел неста? И Худоҷон буда, ки буда? Чӣ? Худо, Худо. Э, худо чӣ гап боша, тенҷи боша. Лаб. Э, салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Нағзӣ, хубӣ? Ҳаққу ҳамсояҳо ҳама тинҷанд? Шукр, шукр, соз. Э, қанта бизан. Худа, мегум, аку, биё масъалаи туя ҳал кунӣ. Ба ҳамин телефон намекунӣ рӯзи туя? О, чуа ба ҳамин телефон не охи? Ҳамин ҳама кори ҳамин шаву рӯз телефон қати ҳал меша, худа. Телефон мекунем, ина гуфтесем, рӯзша маълум мекунем, тамом, туя сар мекунем. Чӣ гуфтӣ? Ба ҳамин телефон намеша. Не, намешава, худо. Гӯш ку, майлаш. Набоша, ина қарор ҳами. Пага мо саҳар қати мехезем, меоем, масъаларо мебинем. Чӣ гуфтӣ? Пага мебӣ? Ҳо, ҳо, пага меоем. Не, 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 набие, набие, ман пага худо ҳамун шаҳр мерам. Охи, саргардон мешӣ худат, уҷа то меои иҷа. Худо дар ҳамун шаҳр кор дорам, ман медурам. Майлаш, майлаш. Биби Ҳуснорода салом бугӯ. Майлаш, хай. Саломат бошӣ. Э, садқат бигардам. Розӣ нашидам, падарҷон, чӣ? Не, мега миём. Неми, ҳамин худоро нафаҳмидам. Як якрав яки. Намедонам, ҳамин рафтану омадана дӯст медорад, чӣ кор мекунад? И ҳамин гапа як бор гӯй, фаҳман. Ин гапи худша мега. Чӣ мега охи? Чӣ доду вой дорад? Мега, рӯзи туя биё аниқ кунем, мега. Ва ҳамин телефон. Аҷаб одаме аст, як одами мулоимхона. Намедонам, Акада чӣ бигем? Ай гап акамда нагин, агар бифаҳма, аниқ дига қатимо гап намезана. Рост мегӯ, рост мегӯ. Мегӯм, охи, ман як духтар дорам, ҳами ҳаётшо ба ҳами телефон ҳал кунам. Пага магу бурам аку. Хайба мерем охи. Ту куҷо мери? Чӣ хел куҷо мерам? Марам ҳақ дорум ку. Охи, ту ҳақ дорӣ, ман хунам пага мерам, беҳтар ҳамин ҳал мекунам охи. Пага меомада. Мегӯм ки барои пага тайёритона бинед, я дастархони нағз кунед, қудара пешвоз бигирем, рӯзи туя маълум кунем. Тамом, ҳамаро тайёр мекунем. Шит. Айталӣ, охи, чӣ хеле ҳасти нести, барои ман амакӣ. Ту хуни маи. Ман ҳар кор шавам барои ту любойша мочка мекунам, Айталӣ, абу дабартай. Мочка почка тамом, ту қап манағалту, қап. Биё, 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 намеғалтӣ. Мочка. Эвай. Эвай, биёну бе. Абу, ту оло да ин зиндагӣ, ту оло синоки, фаҳмидӣ? Синок. Ту ин гапҳоро намефаҳмӣ ту. Ман мерам худам ҳал мекунам, дар кор шуд, ман тара ман гам мезанам. Кай бира чӣ кор кунам? Дар байни кор надорам, бо ман феъли тара медонам. Назани ҳами туя бо клет кунӣ бо. Мо ҳами фақат хирсандӣ даем ки ҷо клети ҳамин хоҳарчамон обод шава, тин шава, бас ҳаёхимонда. Чӣ хеле клети? Хаки я ҳамраам дар кораю, гӯш кун, ба як шарте мери ки ҳамин мери гап намезанӣ. Ҳамин хап. Ҳамин дар кор шуд, ман сир нигаҳ мекунам, ана онҷа гап зан. Нигоҳ накардам, гап назан. Бихӯр, шикамта сер кун, истироҳат кун, ки ҳамин хап кун, ҳечи нагӯ. Дасти баракитате. Тамом. Шит тамом. Ҳар рукам. О, шит тамом. Эвай. Я ҷон, буро, гӯш кун. Буро ҳам кунда казан. Уна қоқ шидагира буро зан. Буро. Хайба пага мезанем шохи. Шарта тоз явая бизанӣ. Ту шаҳр рафтанӣ ҳастӣ ё нестӣ? А? Буро. Корта мекунӣ да. Кор фаҳмиданам қина. Кадомиша бигирам? Уна ҳамун чиза ки уна кундаҳои қоқ-поқша бизан. Ҳамин тори девора тоза кунем? Тара падару деҳқон буду худат ҳечи маза нест. Ака. Ака? Ака. Ака. Бихе сюрпризе дорам. Ака. Бихе нафасат нагира бо. Ака. Саҳар туйта маълум мекунам. Чӣ? Хисрат меояд, туйта маълум мекунам. Хоб дистам, а? Не, не, бедорем. Это бизан ку. Худтон бизанед. Рост мекун. Хеб. Чӣ када? Табрик. Туй маълум меша. Туй маълум меша? Ҳамин хоби ширин ма омада хабари безеб қатӣ ту. Алло. Аҳа. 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 Расидем, а? Не, вай ҳайтали родной вай. Аммо шумо масъалаи касия кардини у тараф штугури аю. Мегӯм ки ҳамин саховат тониро экалад ба маршка мео днисе 5 пул мешид. Не таксида бирем. Дар куни ки сар як тина дору воҳима равин. Айфони даст шавид. Чанд сум мешавад? 28 сум, акаҷон. 28 сум? Ба кай мешавад? Всё, дело закрыто. Тамом, базара нету. Танга медорам. Не, худо надорӣ? Не, акаҷон, лекин. Хона О, чӣ хел танга чӣ хел кор мебарӣ охи? Хай буд мешавад. Не, ду суми дига мешавад, бити охи ду суми мо меҳнат кардем, бародар, охи ду Надорам да, акаҷон. Чӣ гап ай, чӣ гап ай, Айтали? Ду сум вақиятен мега танга надорам. Хай чайви битеш охи, ҳеҷ гап не, ду сум дай. Бахшидум та, брат. Туғри ай. Або, чӣ хел мебахшӣ ту? Ту пули худта бахш, пули мана мебахшӣ ту. Хайм ду сум будай охи, Айтали, барои ду сум. Мо ду сум айран наёфтем. Або кори худта ку, баросур. Шуд, акаҷон, барои ду сум ҷанҷол накунед. Не, 10 сум тон амоне дакиста то ҳама 8 сум ама бахшидим, ака. Бахшидӣ? 100%, акаҷон. Шумо обод бошед. Май сафед назравем. Эҳтиёт кун. Раҳмат, родной, раҳмат. Эй, неки гид дай неки. Ия, меа ин хонааш. Ой, дамина хона худа. Як гап ай мегӯям ку. Ҳами қурбақа бояд почаша чени курпааш дароз кунад. Почааки худа дар курпаат хеле берун шудестай, Ҳайталӣ. Хушрӯ фикр кун, Ҳайталӣ. Ҳозиам вақт ҳаст. Хак аввалош мекунӣ, абу. Ин қадам омад. Ия, Худа. ин қадратифом ҳами ҷераношон Рейндж Ровер буда, я? Ассалому алайкум, ассалому алайкум. Акаҷон, сӯзе тинҷе, Худоҷон. Саломатон хубай? Фарзандо. Қуда нест, қуда вая. А, вай, хайр. Ассалому алайкум, акаҷон. Салому алайкум. Чӣ хел шумо соз, тинҷ, хуб, Худоҷон, саломатӣ хубай, аҳли фарзандо, оила, зиндагӣ. Хуш омадед. Хуш омадед. Биёед, биёед. Ҷияна, ҷиян. Ҷияна. Абу. Просто Абу. Нусрат. Биёед, кани. Биёед. Марама, марама. Биёед, хуш омадед. Хуш омадед. Мешавад, раҳмат. Биёед. Ин дуюм қабадам хеле неки лампочка буде. 25 лампочка, э. Қан тахы неки худа. Лампочка гирифта. Хая омин намекунӣ? Я омин мекардем. Илоҳи омин. Омин, худа шумо мекунед. Не, мегум шумо омин. Шумо дуо кунед. Худа ҳаққи духтардор бисёр. Шумо омин кунед. Ака ҷое ки шумо ҳастем, мо ҳастем. Омин. Ака шумо омин кунед. Омин кунед. Омин кунед. Ҳаме дар урфият мегӯянд ки ҳурмати иззат пиршавӣ надорад. Бигзор дар байни ҳамин ҷавонон ҳурмати иззат поянда бошад. Худованд хуша пиршон кунад, хушбахтшон кунад. Омин, Аллоҳ акбар. Аллоҳ акбар. Худа. Ин ҳами бача шустри буда. Мегӯм ки анами хеле бачаҳои шустри дар бизнес бисёр муваффақ мешавад. Мо авлодан ҳами хелем. Ҳами бизнес гуфти қадам бизнес чӣ хеле содай? Бизнесҳои мо созай. Ҳами телевизор, ҳами аксия мегӯянд, ҳами арзонӣ мегӯянд, ҳами рост боша худа. Роста охи. Ман дигароро намедонам худа. Не ки ай мо ҳамаш аз рӯи инсоф ай. Масалан дилхоҳ одам бира магазин, моли мехостагита интихоб ку, савдо ку, арзон ку, баъд биё пулша бите. Яки зур буда шумо. Ҳай кори ҳами тоза тоза ба инсоф. Ё не? Дуруст. Қан зане. Ҳамин мушкили мардум осон мекунед шумо. Худа, ман мегӯм ки биё сари масъала биёем. Ҳамон масъалае ки омадему гуфтем ки маслиҳат кунем. Ҳамин рӯзу вақту замон рафтеса. Биё ҳамин масъаларо туя вақтша маълум кунему, туя бигузаронему, бачаҳоро хурсанд кунем. Чӣ гуфтӣ? Туя? Туя? Аки гаптон дуруст, худо, ҳама туя як як бора намешавад охи. Аки шумо шароити моро фаҳмед. Ҳамин ҳозир мо тиёр нестем туй дохи. Хеле ҳамин духтардор ине курпача медоданд, курпа медоданд. Ин либосои наби оли ҳамин духтар худаш тиёр нест арӯса. Моро ки ёрдам мекунад? Як кампирус дорад, мебия патпат мекунад, мера. Бо одам дар кор ки бояд бо хеши туро ҷамъ кунем, вора дуза тиёр кунем, омода кунем, ба садқи сад бар ту аниқ мекунем. Чӣ гуфтӣ? Вай Абуҷон? Не, хай, акун шумо калоно чизе ки бигӯед, ака бо шумо рӯзгор дидаем. Мо ҳам тарафдори шумо, гап шумо. Хай камтар сабр кунам дар кор. Гапи шумо, гапи шумо. Мегӯем ки шумо ҳамин маслиҳатотонро кардан гиред, ман як то бихӯрам ки Агар имконият бошад. Бахтиёрҷон, кан я фаҳму рост ё тохира. Нигоҳ. О, нигоҳ. Не, ака, шумо шине, ман кадом тараф рам? Дасти чап. Тамом, ака, ба ҳазур шидем. Худо, мегум ки дига ака резинка накунӣ. Туя мегузаронем, қарор метиҳем, тамом. Худо, ман наметавонам тӯй карда. Ин ҳам мевагира ман харида наметавонам. Шумо метавонед, ман наметавонам, шароит надорам охи. Ҳамин буҳор да ақал меваи нав бироя. Ақал тарбуз дар рӯи дастҳо тарбуз ша, харбуза боша, я арзонӣ шава. Хай бо мо гирем дастҳо тиёр кунем, туя тиёр кунем то мо дига. Хай ака ба ангир ба тирамо не. Э худо, охи ҳамон қапуле ки додум, меги намераса, меги камӣ мекунад. Вай, ака, ӯ пула хой, хай дар духтарҷо чӣ мешавад пули зош буд? Мо 1001 камди воле дорем. Мо худам дар болои пул мемонем, пули шумо. Унам хеле додаи пашка. Мо пашка мемонем, баъд духтара багсел мекунем. Ба ӯ пули шумо буд намешавад. Хай қида шумо моро фаҳмида ку. Хай мо ки тиёр шем, мо худмо буд гап ту гап мезанем. Рӯ танигар намекунад ҳози маъруф, дастархон ё дар дастархон чӣ бошад? Бача зан додан осон ай. Ин духтара бароварданаш қин ай. Ин касе ки духтар шуда, ҳавай мефаҳмад. Ин чӯҷо ки бошад? Ассалому алайкум. Агар имконият бошад, як чифр дам мекардед. Чифр? Чифр. Ай, ҳамун чӯй қоқай ку, ҳамонро як ба як дозем, чифр мешавад. Язна нестам? Язна шумо кие? Просто Эмин. Просто Эмин. Бозор рафтагиан. А, бозор рафтагиан, а? Ман Абу. Номи шумо чӣ? Зулайхо. Зулайхо. Чӣ хел номи хушбӯ? Тие ман мебарам. Чоя тие? Ҳамун чой қоқша намемоне? Бахтиёр. Лабакаҷон. Ҳамон рӯзи бистума бин, чӣ хеле рӯзае ҳамон рӯз? Рӯзи бистум, ака, рӯзи шанбе. Шанбе? Бале. Ана мехел. Тамом. Пиёла ҳаст, унҷа ҳаст, пиёла дар кор нест. Юсуф Зулайхо. Зулайхо Абу. Абу Зулайхо. Зулайхо Абу. Ҳаму то ҳам бистума чанд рӯз дига монда? То бистума, ака Ҳайталӣ, 14 рӯз вақт доред. Хеле вақт аст. 14 рӯз, ним моҳ, ним моҳ. Ҳама чиз тайёр мешавад. Хай акаям балош бикунем. Балош не, илоҷ, илоҷ. Хай илоҷ ҳам мекунем. Балош кардем, илоҷ ҳам мекунем, бало мекунем. Илоҷ ҳам мекунем. Илоҳи омин. Илоҳи омин. Худованд Илоҳи омин. Ҳамин ду ҷавона дар бари ҳам ба пириҳо бирасонад. Аллоҳ акбар. Бари маслиҳатҳо пухта шуд, чи чай канду? Оли ман мефаҳмонам то чӣ ракам. Ҳамун чифер чой кардӣ? Чифер хел. Чойшо бисёртар напартофтӣ. Хай созай ку. Ино чой аз Ҳиндустон мебиранд рост. Акай Нусратҷон, чой намегиред? Чой гармай? Чой. Чой зур мекунад, аҷия. Қанд шад. Шустри бай бача. Ҳа, Рагард. Биё тез тез, бачаҷон. Ҳамин харида Зулайхо бояд мебуромад, ман не. Кори занакӣ да охи. И кори занакӣ нест, бачаҷон. Кори мардакие. Бояд харида ёд гирӣ, бачаҷон. Алло? Ҳа, дадаш? Ҳа, бисёр нағз, бисёр хуб. Ман хурсандам. Тинҷӣ боша, очаҷони ман ита хурсанд. Тинҷӣ, бачаҷон. Рӯзи туя аниқ кардам. Бистуми ҳамин моҳ Тӯй баргузор мегардад, бачаҷон. Тӯи ман? Ҳа. 20-уми ҳамин моҳ? 20-уми ҳамин моҳ, ҳа. Ман намефаҳмам, куҷо саросима ин падари ман? О зангир, ман саросима не, вайка саросима. Чӣ ба? Тӯя, бачаҷон, сари вақт кардан дар кор. Ақиб мондӣ, мегузарад тӯй. Ҳамин таърихи рӯзи 20-ум хеле хуб аст. Очаҷон, тасаввур кунед, мободо шумо яке мефаҳмед, ки пеш аз тӯй писари яккав ягонаи шумо як духтара сахт дӯст медорад, дӯст дошта дорад. Тӯя мегардонде? Агар писари яккаву ягонаи ман дӯст дошта медошт, дӯст дошташа фаромӯш мекард, бачаҷон. Фаромӯш? Фаромӯш, бачаҷон, чунки феъли падарата медонӣ. Падарои ҳама ҳамхе боша ё фақат падари ман ҳамхе? Ҳама. Дарё дудаста, як сол инҷа карбуз корида будам ку, ами заминда. Ҳамун сол нака нағз кор карда будем, қалиб пули як мошин кор карда будем. Замини ба баракат. Хе, зайкаҷон, зайкаҷон. Муборак шав, хай хоҳарҷон. 20-ум да туя мондем. Тайёриёта сахт бинакам. Ваҳ, отаҷон, иқа харидои вазбин кардем? Ҳамин банки домод охир, ини сармоя не ки банки зур буда, ба инсоф буда. Рафтем бозор. Мола интихоб кардем, арзон кардем, ба ай банк пула овардем, насиҳа гирифтему, овардем, ба додем дар. Фоизшам арзон буда. Чӣ харидем, отаҷон? Ина чӣ харидем, чӣ мегӯянд? Филтаву термос харидем. Ҳамин чой як бор мечӯнӣ, мерезӣ. Дига чой по дам нагир. Мо ранги ваш насӯзонӣ баша, фаҳмидӣ? Хай, як бора ота як духобкарам нахаридем? Хай, яке фоиз арзон буда, як фоиз мо мегирем, ҳеҷ гап нест. Ина. Фақат чифр дам мекунӣ, чифр. О, ина буги, ина. Раҳмат, отаҷон. Вашда чӣ харидем, ота? Ин либосҳои кӯҳна бар. О, бо мегум сару либосакҳои нав, курткаҳои нав. Зебтон дода, отаҷон. Ин яъни акаб. Гӯя сура фукта ҳаво ка, гӯ ина бо курта гирифт, курта гирифт. Гапи дигар. Нағз кардем, отаҷон, муборак шав, отаҷон. Бира баш, акай коши, отаҷон. Э, то ки мо нашканиш бо. Майли, отаҷон. Али? Ҳамин ҳам масъалаеро мегум пурсум та. Ин туя 20-ум да монди, масъалаи финансӣ чӣ хелай? Ин пеши ӯ қадратифода бо сархам нашавем. Яку масъалаи финансия чӣ хел мекунӣ? Боло қарзи қавла мекунӣ, мекунӣ. Қарзи қавла рамон агар ягон вай боша, гап зан, ман ягон ҷо сабразид мекунам. Абу, ту ба ҳамурат розгар шӣ. Ҳамурат розгар, ҳеҷ кор накун, ман ҳамаша худам мекунам. Ман серьёзно гуфтестам. Ман ҳам серьёзно гуфтестам. Хай бинда охи, хоҳара как никак. Гуту ман худам я боло мекунам. Дар фикр задӣ? Ба фикрам, акай Бахтиёр ҷангат кард. Акай Бахтиёр мара, акай Бахтиёр ҳеҷ вақт мара ҷанг намекунад. Акай Бахтиёр қадим фуромадем поён, суҳбати падару писар бар ин кардем, хулоса дилша ёфтам. Тамом. Мебиниша, мегӯй, ягон мардаки гандае ки тарафат нигоҳ мекуна, чашмош амха дурунта мехона. Вай дар назар метова. Акай Бахтиёр хе инсони ганда не, инсони ором, камта сахтгир, тамом. Ана хатогии мардуми мо ҳамияй. Одама суратша дида баҳо метаҳанд, чӣ хеле буданша, лекин хе кардан дар кор нест. Значит, хонагиё дига медонанд. Чия медонанд? Медонанд, ки дар ҳаёти ту Амира ҳастанд. Аҳа. Хоҳар медона, хай, ай хонагиё як кас медона лакай. Зулайхо медонӣ чӣ гуфт оида? Чӣ хел духтараки нас. Кош янгам мешид гуфт. Моли мешавад. Амихел. А падару модару чӣ? Падар модар фурсат нашудале. Ман хиёл мекунам ки ту гуфта наметонӣ дададда. Ман чанд бор рост гап гуфтанӣ шидам. Нашидест. Лекин мегум оле. Не, Эмин. Намегӯй. Мегум. Сабр кун, гап мезанем оле. Ба назарам ки чизе мехоҳӣ нақл кунӣ, не ки нагуфтаисте. Ростӣ омадан да мошинда гуфтанӣ будам, ака апита вайрон накунем, ҳозир ман хурда буд кунам. Хурда буд кардӣ? Ҳозир хурда буд кунам, ба гап мезанам. Э сағира, инҷа биё. Ҳарду дарду. Инҷа биё. Ёрума тол додасте буд. Ҳаёт монеа чӣ бирома? Фақача чӣ хел? Ки ту чӣ ном дорӣ? Ман Мирзо бачаи Элмурод. Ту чӣ? Мара нашнохтӣ? И муем охи? Ки ту охи ки? Муем Сама. Сағираи ранг кадуи лағмонӣ шуда. Чӣ мехӯрӣ ту хе дам када? Дроҷа мехӯрӣ, чӣ мехӯрӣ ту? Киҷо рафтесте? Магазин. Ели кадоми таи? Айма. Ту мара мебардора мегӣ? Ӯ мара бардошта буд. Тура ки бардора, ду тай мара мебардора. Велик хай нормальный буда. Хай ман я магазин мерам, хай ба великтона мегирӣ. Чӣ гуфте? А? А? Майли. Майли, давай, а? Охи ба. Эй, бурдаш ку? Бурдаш. Э, миёраш ба фикрам. Худо медона. Умед таканда ку. Ҳай биё брема ку. Худоро шукр ки амиро даро дар киса мондум, надидакша. Агар намегирифтакша. Во баллонша накафона? Кафон накафон ман фурӯхтамаш, фарқиш чи? Кор надорам. Фурӯхтам. Афти ҳайкри шаби мегӯй ай худаш боша. Ай қишлоқ хана даймезан ягон дода итина утина мешад, тамом. На омода катагари дар осмона. Орзу доштум ки мешавум ман рӯзе домоди Ҳайталӣ, аммо тақдири тура талх буда мегуму де сангалӣ. Ҳайталӣ ба худ чая домоди банкир мекуна, духтаруш боша ҳама гуноҳа бори тақдир мекуна. Ман бачаи деҳа ба худ ман ранг ору ромус дорум. Э духтари Ҳайталӣ, чӣ кор кунум ки ман тура дӯст медорум? И ақлша гум кадай ку? И ақлша гум накадай, реп хондеса, реп. Мо ақлша гум кадай, реп ҳардаш ягай охир, фарқиш чи? Гӯш гӯш. Отаи хасисаш мекуна фақат фикри пулу мола, духтаруш боша кур шудай меги намебина и аҳвола. Аҳволи мара ту медонӣ, э буқачаи оғилам. Ман ошиқи зорум охи, на гӯспандаму на қилам. Зайнаби ман, Зайнаби ман, Зайнаби оғилрӯи ман, Зайнаби ман, Зайнаби ман, Зайнаби ҳавли рӯи ман, Зайнаби ман. Офарин, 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 ина қарсако, ина қарсако, қанта буза. Дар куҷо буда шумо? Аз куҷо фаҳмиде шумо? Гапа надорам, не ки и чанд қашид наметовӣ. Иҷара Ҳамаша маҳкам кадай, студия калон кадай ку. Мо дар хона мо лампочка надорем, ин лампочкаҳо иҷа қатора кае. Охи говом хунук мехӯра, вай зимистон шудаги, ма алова мекунам кам-кам. Ба рӯшанӣ шава, охи якдигариша бибинанд, вай алафа бибинад чӣ хӯрдеста. Ту ин коро тамом репериша, репериси зур мешавад. Я съёмкачи, як клипи зурш мекунем, популярный мешӣ. Не, ай гиҷо репо гиҷо ма гиҷо ма. Оғил, оғил, гов гӯспанд дод омадади. Не, ози даштан охи, ози наомадиан охи, ози тоза кунум. Ба иш чӣ ба нарафта? Иш камтар маззааш набуд, шикамдар шида, ман рӯй накардум ира. Дору поруш додум, гуфтум соз шава ба. Ой, баъд мегарди ҳамин ҷам хеле дарак дорӣ? Чия? Абу магия чия? А медонам, ман хеле халос шудам ай дасти ҳавай ози. Пеши вай да нагарде ки ба худо вай апас ния. Сари тех пех то накуна бо. Ай мо ко намедонем, не ки сангака медонӣ, дар қапаш ғалтида бо. Охи барам ка мегум даги ба нош нагарде бо. Мора ҳеч намегад, ту эҳтиёт ша ки ҳамусу кам-кам мери. Эҳтиёт кихта. Реп-пепа ёрдама намекунам, мо ҳамра гуфтанӣ будем да мақсад. Не, ба худо ман хеле халос хӯрдум, гурехтам ба худо. Хай биё уборката тез-тез кардам, ги бирем я буда, о тоза дин. Оз ина ман ира гирам пеби. Ягон сюрприз дорӣ на барои ман? Ягон бриллиант подарка мекунӣ чӣ? Ҳашти мард оле дур ку. Ғай ту эминӣ ку? Сабаб дар корда барои туҳфа кардан. Хоб. Медонӣ чӣ? Хонангиҳо рӯзи туя мондиям. Чӣ хеле туй? Туи кӣ? Туи ман, хати духтари акай Ҳайталӣ. Ҳайталиш кие бу? Ҳайталӣ хусури ман. И чӣ хеле номае Ҳайталӣ? Хай худам ҳайрон шудам. Ҳайталӣ, Ҳайталӣ. Ном буда номи қадима. Ҳайталӣ. Номи зӯро? Эмин, ман нафаҳмидам. Чӣ хеле туй? Ту гуфтӣ ки туй намешавад. Туй намешавад? Не ким? Хай хонагиҳо мондиям туя, медонӣ, асри 21 ҳам хел шудааст. Ай ма домод худаш хабар надорад туя мондиям, лекин ман духтар намегирам, ман тая мегирам. Тамом. Бия бигрезем. Ту кати ма шӯхӣ кардаисти, Эмин? Ман туро намефаҳмам, ман туро серьёз қабул карда наметавонам, мефаҳмӣ? Ҳамин ҷанг мекунӣ ку? Аввал мегӣ аппетити ман ҳуй мешавад. Ту чӣ нақшае дорӣ? Хонагиҳо розӣ шидан, розӣ шидан. Розӣ нашидан, ду каса мегирезем, мерем Европа, Америка, Массачусетс мерем. Эмин, осон гап мезанӣ, осон гап мезанӣ. Ту медонӣ ки хонагиҳои ман медонанд ту кӣ ҳастӣ, ту дар ҳаёти ман ҳастӣ. Созан хонагиҳо? Мара дадаму очам намебахшанд, охо ма гирезам. Не, Эмин, ман мебахшанд. Намебахшанд, Эмин. Биё ягон нақшаи дигар фикр кун, илтимос. Агар ту кати ман хоҳӣ истодан, биё ягон нақшаи нав фикр кун. Чӣ кунем? Хай оли вақт ҳаст, то 20 ним моҳ вақт ҳаст. Сабр кун. Яке мебинӣ пага ман гап задам хонагиҳо. Ҳам як илоҷ карда туя мегардонам. Тамом? Хоб? Шишти? О, шиштем инҷа. Эй, хонаи аваз ошинавор гап назадан? Не. Че? Шанбе оянда нест уж? Не, не, имрӯз ҳамин шанбе. Дина бачаҳо гуфтан пага ошинаҳора. Диг гап назад я. Я оғоз омада истай. Аммо кадом оғоз омада истай? Я гӯш кун. Кӯдакон охи кия? Зайнаба хуни ҳамсояра. Е бача кадоме файро дора хез? Хай файро дора Зайнаб ҳамунҷо охи. Хуни ҳамсоя рафта гаш ка нест охи. Ай ба хектари ҳамсоя яв кас бо тухои водим. Ям дар рага кандал даун бадан хун дава. Бя қатаву телефон. Айтали? Айтали! Хе рафтем ошинаҳо гап задам. Ошинаҳо? Хе ту бироз ман берам, бира кафта бироз ман берам. Чо кардӣ буёна хапида? Я биём гап дода чи. Хай ман рафтем биё ба. Брат. Ҷой пула алишкан дар кор. Ай дастин ҳар кор мебия. Иҷа намеша. Ёшура, асала ёфт ина намева. Дигар ёфтадок. Ота? Талхама кафоде, я оғоз намебуре талхама каф. Чӣ кор кардаси инҷода? Кори ту чӣ ма чӣ кардӣ? Дунди ман мегӯяд бира кори хида кун. Охи корум ҳаминҷода ёта. Ҳаминҷо кор дорӣ? Дуро. Дуро кор та кун. Ҳамин сатили яъне намеше дастар чапа мекунам, ҳамаро чапа мекунам. Ги як тарафа мон охмо руған дора, чапа меша, як кори соз намекунад. Э, даст панҷа надора ҳамин духтар. Пага шу мекунӣ, пага ӯ шу чӣ мегӯяд отра? Хеле ки ҳамат нағз медонем, мо як сомонаи нав кушодистем, ки ном дорад sk нуқта tg. Коро чӣ хел рафтистай? Хуб рафтиста. Зулайхо? Мумкин як дақиқа тоқа гап занем? Бачаҳо моро як дақиқа танҳо монед. Дурӯғгӯ. Булбулакат мехонад, булбулакат мехонад. Ин зайка ки ҷуда боша? Зай! О, зай! Лабай, акаҷон. Биё иҷа, биё, биё. Буҷун, буҷун, тез ки. Мо корбор та иҷа биё. Иҷа биё ки. Ай. Чифрам тайёр шуд, ба фикрам. А. Чифракам тайёр шуд. Иҷа биши, зайкаҷон. Ман тура як ташкилича кунам. Ира охи тайёр намекунанд. Мегуфтен, ман тайёр мекардам. Э, ту и бамазагира ҳози бин, ман ира шашлик карданӣ будам, сих наёфтам. Агар шашликш мекардам, ҳамқа жарганаш кардам. Ира мехӯри, ҳам хеле фақат роҳат мекунӣ. Ира би, чӣ хел бамаза пухтагай бо сирхаки бамаза ҳаки ира би. Биги. Ина гирен, акаҷон. Биги, биги, биги. На. Ота тамомад. Айтали, биё, Айтали, дастора бушу, биё, хуштомана дӯстут медошта, биё. Биё, атаҷон. Оҳ, биё, жарга намезанӣ дигар. Дам намезанӣ. Дастора шуем агарам. О, бушу, бушу, дасто та бушу, тез биё. Биё хай. Биги. Дар каҷо муге? Ин жарга на Биё, атаҷон. Абу? Мегӯянд ки ангура хӯрди, боғша напурс. Биши. И даст якат ба маза худш карда, я? О. И гадвереза якат. Дар ҳамун хориҷиҳо гаша хеле чиза ёд гирифта. Ку буги? Ина, атаҷон, чой гирен. Бача, ин насиба бина. Биги, биги. Биги, духтарам. Биги, биги. Бача. Ки пухт? Акам пухтан. Худат пухти, о? О, о. Қанд ахо. Ҳалолут бор. Ҳамин пай қадам кардем, ака. Ай рӯзе омада фақат ташкилияи неки. Акам ба мазахра кан охе. Афтоба кана мекунӣ? Ин чанд градуса? Ҳамин афтобам бо хутанақ бибина чи? Пай қадамам равшанӣ овард, ба мазагӣ овард. Аки дастора нагум. Ҳамин ака ҳамин ҳунарро ёд ки пага дар хони шу дар кор мешавад. Оли акам ҳунарошон омада нишон метиҳад. Нишон тиҳ охир. Ту ин мурғави ту? Ҳунари хӯрданам ёд бигир. Бо хони шу дар рафтӣ, хеле майдача майдача бозӣ нак, хӯрдан аю ката ката бизан. Фаҳмидӣ? Изо накард. Мегӯм, Абуҷон. Дунё дунёи изо нест. Ҳамин мурғам худ мурғи ёша чи? Гӯштиш беҳам тарака. Мурғ ёш нест, мурғ свежа. Гӯштиш свежа. Мебин? Фалла гаштагая. Мегӯм, Абу, ҳам гӯҳореш ё алав кардӣ? Ҳамин зайца рафта буд, намедонам. Алафшон додум, ота. Об додӣ? Не, ҳолета. Чӣ қадр об надодӣ? Хоб, алафа ти обша наметӣ охи. Ина ғами худта мехӯри, ғами гоҳ мола намехӯри. Хай мепаран, охи мебари метишон ба охи. Абу, як гапҳои мезанад ки ау молам биши бихӯра, мебари метишон. Э, пиё бас кун. Ма як гоҳ об об мебиям. Биги, зайкаҷон, биги. Ба маза монда? Отам ғамхӯракан, ғами амара мехӯранд. Нами ғами мара нахӯр. Ҳозир карат гӯшт мебиёрам, шашлик мебарам. Шашликҳои ба маза мекунам. Барбекю, шашлик. Мехӯрӣ, ба хӯрданам сер. Ман тура нашинохтаистам, Зулайхо. Марам тура нашинохтаистам. Нафаҳмидам, чӣ гапае? Амира ва Эмин, Зайнаб ва Эмин. Ягон чиза нафаҳмидам. Кадом Амира? 4 сол мешавад, ки Эмин қати Амира гап мезанаву ту айма ба ҷо мекунӣ. Акай Бахтиёр гуфт. Фарқаш чӣ, ки гуфтай? Ай пушти ту ду нафар иҷа бебахт шидестанд. Зулайхо, ман ҳаёти як одами дигара дахолат карда наметавонам. Дӯсти ҷони ман боша, наметавонам. Агар ту мегуфтӣ, ҳозир ин чизо намешид. Зулайхо, азизам, пешаи ҳама як чиза бояд бифаҳме, ки оли мо намедонем ҳамин муносибати Эмин қати Амира то кадом андозара ҷиддие. Чӣ хеле ҷиддӣ? Ака мега, туя ман мегардонам. Эмин мега, туя мегардонам? О. Не, Эмини кора намекунад. Эмини хеле бача нест, Зулайхо. Пешаи ҳама ман дурӯғ гуфтам, сари вақт нагуфтам. Як чиза бифаҳм, нағз бифаҳм: мо ҳам намехоҳем, ки як одами бегуноҳ ҳаёти моро дахолат кунад ё ҳам инчунин, мефаҳмӣ? Баъд вақте ки Эмин қати Амира якдигаришон нағз дидан, ягон кас намедонист, ки ҷа Зайнаб пайдо мешавад, чӣ гап мешавад. Ҳеҷ ки намедонист. Ё чӣ гуноҳ карданд? Ранги худмон ошиқ шиданд, тамом. Ман бояд туда мегуфтам. Иҷайби ман поён да як қаҳвахона, ҷа корхона гап зада намешавад. Биё мерем, ҳамаша мефаҳмам. Рафтем, рафтеми, Зулайхо, ҷони ман. Абу! Абу! Ҳеҷа биё! Ози, ози! Чӣ барошда боша ба ин? Ай, талира ха овозш ба амр омад. Тенҷай! Е, мараки хуб, чӣ додувой кардеси? Ҳаме мурғе ки хӯрдем, ҳамин буд? Ҳамин ҳози хӯрдагӣ? Ҳамин буд? Ҳо. Охи, гуфтум ку, свежий, ҳамин свежий киштагӣ дасти худум буд. Охи, вай ба мазагӣ шаҳрӯи ҳамин буд. О, ҳамин ҳамин кушти, охи, як даҳан намепурси, ба он кора кунӣ. Охи, ҳам петух а гуфтум, ки омад сари дастархон, як бор нул зад. Гуфтум, ки э, петух, дуюм бор набинам, ки калата мегирам. Дуюм бор бо омад зад, ба гирифтум, як тарафаш кардум. Ой, кор медод, охи. Еха, я петух будай, охи. Кампири ҳусноро чӣ? Э, бра, кори кардагида карди, бра, пай корон шав. Э, бра, бу. Ха, жаргана задию, бо гап мезанӣ. Кампири ҳусноро чӣ фаҳмидам?